ҳамасола дар миқёси вилоят ва ҷумҳурӣ озмуни омӯзгори соли Тоҷикистон доир мегардад. Чунин озмун бо иштироки омӯзгорони соҳибтаҷрибаи вилояти Хатлон дар ноҳияи Вахш баргузор гардид. Ҳадафи асосии озмун дарёфти беҳтарин омӯзгорони навовар дар раванди таълиму тарбия мебошад. имсол дараҷаи иштирок ва дараҷаи сифатнокии фаъолияти омӯзгорон дар ин озмун баръало мушоҳида шуда истодааст. аз дастовардҳо, аз натиҷаи фаъолияте ки то оғози озмун ба аъзои ҳакамон пешниҳод намуданд, маълум аст ки дараҷаи касбияти омӯзгорон хеле пеш рафта дар озмунҳои гуногуни байналмилалӣ, ҷумҳуриявӣ ва вилоятӣ ин омӯзгорон дастовардҳои бисёреро касб кардаанд. аз ҷумла бо назардошти рушди соҳаи маориф, бо назардошти бисолагии омӯзиши фанҳои дақиқ, риёзӣ, ба тавассути рушд додани ин касб тайёр намудани мутахассисон ва амалӣ намудани самти сиёсати давлат дар ҷодаи саноатикунонии хоҷаи қишлоқи ҷумҳуриявӣ пояҳои устуворе метавонад соҳаи маориф гузорад. намоиши маҳсули фаъолияти омӯзгорон аз он шаҳодат медод ки ҳар як омӯзгор бо омодагии ҷиддӣ ба толибилмон дарс мегӯянд. мақсади асосии маорифҷӯён танҳо дарёфти омӯзгорони соҳибистеъдод, эҷодкор, қадрдонии меҳнати омӯзгор ва баландбардоштани мақому манзалати ӯ дар ҷомеа, рушди фаъолияти касбии кормандони соҳа, тарғиб ва паҳн намудани таҷрибаи пешқадами омӯзгорони беҳтарини Тоҷикистон мебошад. беҳтарин омӯзгорон дар ин озмун ширкат намуда талошбарон доштанд ки غالبیتро ба даст оваранд. طبق талаботи низомнома омӯзгорони шаҳрҳои Бохтар, Левакан, Норак, Кӯлоб, ноҳияҳои Қубодиён, Фархор, Ёвон, Данғара ва Дӯстӣ маҳорату малакаи худро нишон медоданд. озмун бо ҷиддият ва бо шаффофият оғоз гардида ҳар як давталаб кӯшиш намуда истодааст ки дастовардҳои худро бо нишон додани навгониҳое ки дар соҳаи маориф пешниҳод намудааст муаррифӣ созад. ин навгониҳо, навовариҳо пеш аз ҳама дар таълим, тадриси фанҳои гуногун вобаста ба талаботи замон, омӯзондани забонҳои хориҷӣ аз ҷумла забони русӣ ва англисӣ ва амсоли инҳо дар фаъолияташон роҳандозӣ шуда истодааст ки намунаи беҳтарини дар фаъолияти омӯзгорон мебошад. боварӣ дорем ки омӯзгороне ки имрӯз дар ин озмун иштирок карда истоданд, дар шаҳру ноҳияҳои худ бо таҷрибаи пешқадамашон метавонанд ки соҳаи маорифро рушд диҳанд ва мо боварӣ дорем ки дар даври ниҳоӣ, даври ҷумҳуриявӣ низ дастовезҳои соҳаи маориф вилояти Хатлон тавассути ғолибе ки имрӯз аз тарафи ҳакамони озмуни ноҳиявӣ муайян карда мешаванд, шарафи вилояти Хатлонро дар он ҷо ҳимоя ва муаррифӣ менамояд. ҳайати ҳакамон рафти баргузории озмунро таҳти назорат гирифта дар соатҳои дарсии омӯзгорон иштирок намуданд. ҳар як омӯзгор аз усулҳои муосири илмомӯзӣ дарси худро ба шогирдон оғоз намуда тамоми талаботҳои соатҳои дарсӣ ба назорат гирифта мешуд. ғолибон бо тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ шуда ғолиби озмуни вилоятӣ метавонад дар даври ниҳоии он дар миқёси ҷумҳурӣ ширкат намуда шарафи маорифҷӯёни вилоятро баланд бардорад. дар ҷанбасти озмун аз ҷониби иттифоқҳои касабаи кормандони соҳаи маориф дар вилояти Хатлон ба ғолибон ифтихорнома ва тӯҳфаҳо қадршиносӣ намуданд.